вазорати дифои амрико ирсоли баъзе аз аслиҳа ва муҳимоти ҷангӣ барои системаи дифоии мушакии Украинаро боз доштааст. интиқоли дигар аслиҳаи нишонрасро ҳам қатъ карданд, зеро ба гуфтаи мақомот захираи ин муҳимот дар худи амрико бисёр кам шудааст. аз ҷумла аслиҳае ки акнун ба нерӯҳои Украина намерасад, системаи дифоии ҳавоӣ аст ки имкон медиҳад паҳпод ва мушакҳои Русияро дарёбӣ ва нобуд кунанд. коҳиши интиқоли аслиҳа ҳамчунин ба муҳимоти ҷангие иртибот мегирад ки дар аҳди Ҷо Байден раисҷумҳури собиқ ба Украина ваъда карда буданд. дар ҳафтаҳои гузашта Русия ҳамлаҳои ҳавоӣ ба шаҳрҳои Украинаро сахттар кард ва пайҳам бо садҳо мушаку паҳпод зарба зада вайронии зиёд бар ҷой гузошту теъдоде аз ғайринизомиёнро ҳам кушт. Феодор Вениславский, узви Кумитаи амният ва дифои парлумони Украина, қарори амрикоро дарнок хонд, вале изҳори умедворӣ кард ки роҳи ҳалле пайдо мешавад. албатта ин қарор барои мо бисёр нохушоянд аст ва дар замоне аст ки Русия ба зидди Украина ба маҳаллаву шаҳрҳо, рӯстоҳо ва шаҳрвандони мо ҳамлаҳои террористӣ анҷом медиҳад ва дар ин ҳамлаҳои террористӣ тақрибан ҳар рӯз шаҳрвандони мо мемиранд. вокуниши сокинони Киев дар робита ба боздоштани ирсоли аслиҳа аз амрико гуногун ва омехта бо ноумедӣ аст. воқеан ин бад аст. шояд чизи дигаре шавад. мо худамон ҳам мушакҳои хуб дорем. низомиёни мо намехобанд. ҳар кореро ки аз дасташон меояд мекунанд. хабари нохуш аст, воқеан нохуш. ва фикрам захираи каме мондааст, барои вақти зиёде намерасад. бояд роҳҳои дигарро ҷустуҷӯ кунем. ду роҳ аст: ё худамон бештар аслиҳа тавлид кунем ва ё бо Трамп музокира кунем. бе онҳо Русия шаҳри моро ба тамом нобуд мекунад. норасоии аслиҳа эҳсос мешавад ва боз бадтар хоҳад шуд. барои ҳамин ин хабари бад аст. баъди бозгашти раисҷумҳур Доналд Трамп ба қудрат дар моҳи январи имсол, лаъни амрико нисбат ба Русия нармтар шуд. ӯ ки дар ҷустуҷӯи роҳи ҳалли дипломатии хотимаи ҷанг дар Украина аст, шубҳаҳо дар бораи кӯмакҳои ояндаи амрико ба Украинаро зиёд кард. як манбаи низомии Украина гуфтааст, ки ҳамин ҳол кишвараш ба қадри кофӣ тирҳои қудрашон 155 миллиметрӣ барои тӯбхонаҳо надорад, ки дар ҷабҳаи аввали ҷанг истифода мешаванд. аз тарафи дигар Доналд Трамп ҳафтаи гузашта ва баъди мулоқот бо Владимир Зеленский, раисҷумҳури Украина, гуфт масъалаи ирсоли теъдоди бештари системаи дифои мушакии Патриот ба ин кишварро баррасӣ мекунад. Русия ки токунун панҷаки хоки Украинаро дар даст дорад, барои ҳуҷуми тобистона омода мешавад ва ба тадриҷ дар шарқ ва шимолу шарқи кишвар пешравӣ мекунад. амрико аз замони оғози ҷанги Русия дар Украина ба ин кишвар бо арзиши $66 миллиард кӯмакҳои низомӣ ва аслиҳа додааст.